Opel Astra G соли барориш 2006 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин комплектасияш инҷой мебошад. ёдовар мешем санҷиш техникӣ 1 солина дорад дӯстон. ҳуҷҷатош 1 солина. Ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, اینجا CD پلیر دارد، کانسلراش کار میکنن. باز من اینجا USB مدیمم پیوست کردگی دوستان. پرابیگش 208,000 کیلومتر پرابیگ. من حالت سالن ماشین، من حالت سالن قفای ماشین چه خیلی دیده ایستادید منه. мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш бензин а расход чӣ қадар 53 чанд литр декон расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад дӯстони азиз. мен чӣ хеле дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 969 77 37. Opel Astra G соли барориш 98 дӯстони азиз. мен ин намуди берунаи мошин ёдовар мешем ҳуҷҷатош 1 солина мебошад. 4 балоношам дар ҳолати хуб. мен ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 ойнаҳои пеш электропакет, коробкаш механика. мен инҷа USB плеер дорад. пробегаш 426,000 километр пробег. мен ҳолати салони мошин кондитсионераш ҳам кор мекунад меко. мен ҳолати салони қафои мошин мотор 1.6 сӯзишвориш бензин расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. мен ҳолати мотори мошин дӯстон. нархи мошин 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 712 07 00. Opel Astra G соли барориш 2002. мен ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. من این حجتاش آینه‌های سیاه‌شیشه‌اش به سنجش تکنیکیش به تا ماه ایون بوده است. من این نمود از قفای ماشین چه خیلی دیده ایستادید. حاضر برای شما از داخلی سالن معلومات میدیم. داخلی سالن 2 الکتروپاکت، коробкаш механика. اینجا CD پلیر دارد. پرابیگش 241,000 کیلومتر پرابیگ. منی حالت سالن ماشین، منی حالت سالن قفای ماشین. мотор 1.6 инжектор мебошад. сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. расход чиқадар газ киди? расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад дӯстон. мен ҳолати мотори мошин. нархи мошин 42,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 875 59 59. Opel Caravan G соли барориш 2000. من این نمونده بیرنه ماشین دوستان عزیز. من این نمود از قفای ماشین حاضی صاحبشان گفتن که ماشین ایستادگی لوبای جاش به گارانتی های گفتن.
داخلی سالن دو الکتروپاکت коробкаш مکانیکه اینجا ایزی پلیر دارد پرابیگش 310,000 کیلومتر پرابیگ و این هولت سالن ماشین و این هولت سالن کفای ماشین мотор 1.6 1.1 سوزشواریش گاز بنزین گازش یورو 4 расход چند تا کو расход дата газ катти 80 та расходаш 10 та газ киди 80 км мегада трасса боз зиёдтар то 90 км мегада тон трасса ведосон ин ҳолати мотори мошин консенерош ҳамаш қоидави гусосян довар мешин ҳуҷҷати санҷиши техникиш то моҳи сентябри соли 2021 нархаш чанд пул ако 47 савдо мешавад нархи мошин 47000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 212 да Opel Astra G соли барориш 2001 мани навуди берни мошин дӯстони азиз мани намуд аз қафои мошин ин қафошанде инҷа задни камераам ҳай ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет коробкаш автомат инҷа CD плеер дорад монитор дорад дӯстони азиз пробегаш 314,000 километр пробег консенераш кор мекунад яко консенерош кор мекунад мен ҳолати салони қафои мошин аввали сидениҳо мерехи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ дӯстон мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш бензин ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин нархи мошин 42000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 801 92 92 92 718 54 54 92 718 51 51 Opel Caravan G соли барориш 99 дӯстони азиз мани намуди бернаи мошин мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет коробкаш механика инҷа CD плеер дорад пробегаш 143,000 километр пробег дӯстони азиз ин ҳолати салони мошин мошин як даст асосия ин ҳолати салони қафои мошин ин шторкаҳои қафошам дар ҳолати хуб мана ин багажашам чӣ хеле ки дида истодед ин шторкаҳои қафо бисёр ҳолаташ хуб мотор 1.6 сӯзишвориш газ бензин бисёр дар ҳолати хуб моторашам нархи мошин 43000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 801 92 92 Opel Astra G соли барориш 2003 мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мана ин ҳуҷҷаташ дӯстон мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет коробкаш механика инҷа CD плеер дорад пробегаш
122,000 کیلومتر پробіگ دوستان عزیز. پробیگاش هم کم بود است کن. این هولت سالونی ماشین. این هولت سالونی قفای ماشین. Motor 1.6 injektor. Sözleşmeliş gaz benzin. Gazش euro 4. Расходаш 10 تا 100 تا мегадад бисосия. Мен ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 48000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 82 92 92 81 92 92.